Ассалому алайкум дӯстони азиз, шоми ҳамагӣ бахайр. Дӯстони азиз, дар ин видео мехоҳам ба шумо як хабари хушеро расонам, яъне ба тамоми ҳамватанони мо хабари хуше дорам. Дӯстони азиз, касоне ки дар Истамбул зиндагӣ карданд ё ки айни ҳол дар Истамбул зиндагӣ доранд, медонанд ки гузарондани маблағ ба Тоҷикистон ва ё ки ба Москав каме мушкил аст. Бояд онро рафта ягон шахсро илтимос кунӣ ки ман ба ту лира медиҳам, ту ба Тоҷикистон сомонӣ гузарон ё ба душанбестӣ гузарон. Ҳамин гуна мушкилиҳо буд. Дӯстони азиз, дар ин видео мехоҳам роҳи ҳаллашро ба шумо нишон диҳам. Хабари хуши ман чунин аст ки дар бари чойхонаи тоҷикона, яъне чойхонае ки аввалин бор дар Истамбул чойхонаи тоҷико шуда шуд, яке аз аввалин чойхонаи тоҷикон аст дар Истамбул, яъне дар маҳаллаи Аксарай, ки метро ҳам ба вай наздик аст, дар ҷои хело қулай ва серодам ҷойгир аст. Дар бари чойхона, дӯстони азиз, як авиакасаи нав, яъне авиакасаи тоҷикон, ҳамватанони мо ба кори худ шурӯъ кард, яъне Тоҷикон туризм. Дӯстони азиз, дар ин авиакаса метавонед шумо ҳам билет харидорӣ намоед бо нархи арзон ва ҳам дӯстони азиз шумо метавонед ки мушкилии худро, яъне мушкилии гузарондани маблағро ҳал кунед. Чӣ тавр? Дӯстони азиз, рақамҳое ки ман дар экран гузоштаам, ин рақамҳои ҳамин бародари мо ки дар Тоҷикон туризм кор мекунад. Дӯстони азиз, шумо метавонед ба онҳо муроҷиат кунед. Шахсоне ки дар Истамбул ҳастед, ба ҳамин авиакаса равед. Онҳо ба шумо, яъне ба Тоҷикистон, яъне ба картаи душанбестии шумо ё ки ба Москва метавонанд рубл ва ё сомонӣ ба шумо гузаронда диҳанд дар ивази лира ё ки доллар. Дӯстони азиз, ҳамин тавр шумо метавонед ки ба хона аз Истамбул истода маблағ рӯй кунед. Дӯстони азиз, ин видеоро ба он хотир гирифта истодам ки шояд нафароне ҳастанд ки аз ин кушодашавии ин гуна ҷой бехабар ҳастанд ва то ҳол мушкилӣ мекашанд аз ҳамин гузарондани маблағ. Ва ё ин ки боз шахсоне ҳастанд ки ният доранд ба Туркия раванд, аммо ҳамин гуна саволҳо ки чӣ тавр маблағро мегузаронам, бо кадом банк, чӣ хел мекунам, чӣ тавр, ба ҳама ин саволҳо марҳамат дӯстони азиз, роҳи ҳал шахсоне ки хоҳишманд аст, марҳамат ба ҳамин номерҳо, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. боқи дӯстони азиз, паноҳи ҳаматон ба Худо, сарбаланду хонобод бошед.